محسن دوران. салом мухлисони савту наво, ман муҳсини даврон дар консерти навбатии худ ҳамаи шуморо интизорам. нараве аз кинорам ки ман аз ту ҷудоӣ. бахшида ба иди ғалаба санаи 8 май соати 15 дар шаҳраки дӯстии ҷамоати Патар клуби Асъор, санаи 9 май соати 15 дар қасри мошинсозони шаҳри Кунибодом шоу консерти нахустин бо иштироки овозхон ҳунарманди дӯстдошта ҳофизи ҷавон аз ноҳияи Ашт Муҳсини Даврон. духтараке чашми банозад манаку. салом ба мардуми шаҳри Кунибодом. санаи 8 ва 9 дар хизмати шумо мешавам бо ҳамроҳии хоҳарчиамон, яъне муҳассара дehqoне ки бисёр аз аввал мехостанд ки бо ман якчанд суруд эҷод кунанд ва мо эҷод кардем ҳамроҳ. ва ман дар консерти худ орзу мекунам ки як консерти хотиринон шавад баҳри ҳар яки шумо. ман бори аввал ба шаҳри Кунибодом баъди консертҳои Россия ва Истаравшан ва ноҳияи Худамо сафари ман ба шаҳри шумо аст. альбоми 2018 ки ман бо номи Аллоҳ номондам, ҳатман баҳри шумо сароида мешавад. ин суруд ман дар шаҳри Истаравшан хондам ва ба мардуми Истаравшан хуш омад. ва ба мардуми шумо як суруди нав тайёр кардам ки суруд ном дорад машав ғамгин дар зиндагӣ худо дорӣ. агар дар зиндагӣ хорӣ, агар ранҷуру беморӣ, агар дар зери ғам борӣ, машав ғамгин худо дорӣ. зинда бошед. ҳама шуморо интизорам. یعنی فراموش نکنید سرودهای محسن دوران این سرودهای احساسی عاشقانه است. ва бонои ҳунар аз шаҳри Кунибодом муяссара деҳқону ва баргузор мешавад. меҳмонони консерт аз шаҳри Истаравшан, Марҳабои Бозорӣ ва Комедия.com. рақам барои тамос 92 877 7993. ҳамзамон шумо ба барномаҳои WhatsApp, Viber ва Imo навишта метавонед. +7 912 388 77 89. чӣ кунум ошиқӣ шуду бо як нигоҳ ҷиги ҷиги. сарпарастони консерт Холмат ва Наргиса аз шаҳри Тюмен, Фарзунаи Усмонзода, Радиои Диёр, Дискомани Алишер, Садо Рекордс, ташкилоти пайвандии шаҳрвандӣ, студия Саид, Аброрҷон Тоҷиев, Ҳусниддин Шукуров. очаҷон ҷангум накун. марҳамат ба шоу консерти Муҳсини Даврон. машав ғамгин худо дорӣ.